Отлично. Продолжаем вручение номинаций. Будьте готовы, потому что номинантом может быть один из вас. Бале, Умид, ба наздикӣ як дӯсти азизам тӯй дорад ва чӣ хеле ки аҳамият дода истодам, бисёр ситораҳо дар ин ҷо нишастанд. Ҳама, чӣ хеле ки Искандар гуфт, сезон ояд, Так. сезони тӯй ояд, нағз мешуд. Ва ба аз ман пурсид Зафар, кадом ки ҳофизро бигӯям, нағз мешуд, ба саҳна тӯйро нағз таспонад. Фикр кардам, фикр кардам ва биёед, набошад, дар ҳамин ҷо ҳозир аниқ мекунем, ки барои рафтани тӯй бисёртар ки диққат дорад, ҷазб аст, тӯйро нағз мегузаронад, кӣ бошад? Зафар, ты знаешь, это очень сложный вопрос для меня лично, и поэтому думаю, что на этот сложный вопрос нам ответит следующая номинация. Друзья, внимание! Номинация «Лучший свадебный певец». И мы приглашаем для вручения номинации директора Кохи Рудаки Обида Назарова. Обид Назаров, просим вас. Итак, кто же получит номинацию «Лучший свадебный певец»? Все в ваших руках. Салом алейкум, ҳамаба. Как вы думаете, кто самый лучший певец? Кто отгадает за три раза? Раз. Свадебный певец. Свадебный певец, друзья. Ҳофизи тӯй. Не. Не. Третий. Не. Анвар Ахмедов. Анвар Ахмедов, друзья, ваши аплодисменты. Пешвоз мегирем. Анварҷон, ихе ҷоизаҳо бисёр шаваду, лекин аз тӯй намонед. Ташаккурҳои зиёд. Ман миннатдории худамро ба Радиои Салом ва ҳамчунин ба Фаррухҷои Ёрматов мерасонам. Худо кунад, ки ҳар сол ҳамин хел тӯҳфаҳои беҳтаринро барои ҳар яки мову шумо Худованд расонида бошад. Муҳтарам мизоҷон ва харидорон, маҳсулотҳои гӯштии ширкати Азизӣ ғолиби озмуни маҳсулоти беҳтарини соли 2015 эътироф гардиданд, эътироф гардиданд. Мо шод аз он, ки шумо Азизиро интихоб мекунед. Мо бо шумо ҳастем ва барои шумо маҳсулотҳои аълосифатро пешкаш мекунем. Азизӣ, маҳсулоти беҳтарини соли 2015. Азизӣ, маззаи дӯстдоштаи оилаи шумо.